салом. ахбори муҳимтарини рӯзро аз студияи радио Озодӣ аз шаҳри Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. имрӯз дар барнома Эмомалии Раҳмон Чехияро шарики муҳими Тоҷикистон номид. Сафари президенти Тоҷикистон ба Чехия бо имзои чанд қарордод ва бидуни суҳбат бо хабарнигорон анҷом ёфт. با استفاده از تکنولوژی‌های نوین و سرمایه خود در اقتصادیات ما فعالیت ما дар Тоҷикистон 700 гирифтори нави бемории вируси норасоии масъулияти бадан сабт шудааст. Маризон мегӯянд муносибати ҷомеа дар нисбаташон то ҳанӯз хуб нест. баъзан мегӯянд ки спидам балеш прямо ба тариқи телефонӣ. ва дар баробари ҷашни Наврӯз оши палав низ ҷаҳонӣ шуд. Созмони ЮНЕСКО ин таоми миллиро ба феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддӣ шомил кард. ва ҳоло тафсири хабарҳо. Президенти Тоҷикистон шоми 1 декабр дар доираи сафари расмияш ба шаҳри Прага бо нахуст вазири Чехия мулоқот кард. Эмомалии Раҳмон ва Богуслав Соботка таҳдидҳои байналмилалӣ мисли терроризму ифротгароӣ, интиқоли маводи мухаддир ва дигар ҷиноятҳои фаромиллиро баррасӣ карданд. Тавсияи ҳамкориҳояшон дар соҳаҳои мухталифи иқтисоду энергетика як мавзӯи дигари суҳбат будааст. Пештар аз ин Эмомалии Раҳмонро Милош Земан раиси ҷумҳури Чехия истиқбол намуд. Тоири Сафар ҷараёни сафари президенти Тоҷикистонро пайгирӣ кард. маросими истиқболи расмӣ раиси ҷумҳури Тоҷикистон зимни сафари расмияш ба Прага, пойтахти ҷумҳури Чехия. Эмомалии Раҳмонро дар ин сафари рӯзи 1 декабр Милош Земан раиси ҷумҳури Чехия пешвоз гирифт. Раҳмон барои анҷоми сафари дурӯза аз Маҷористон ба Прага омад. дар сафари расмӣ раиси ҷумҳури Тоҷикистонро вазири умури хориҷӣ, Додистони Кул ва дигар мақомоти баландпоя ҳамроҳӣ мекарданд. дар мулоқоти ду раҳбар мубориза бо терроризм аз ҷумла гурӯҳи давлати исломӣ ва ҳамкориҳои дуҷониба баррасӣ шудааст. мо Чехияро дар Аврупо ба сифати шарики муҳими худ эътироф кардем ва аз сатҳи имрӯзаи ҳамкориҳои дуҷонибаи худ бо он изҳори қаноатмандӣ менамоем. Милош Земан раиси ҷумҳури Чехия гуфт ҳалқаҳои тиҷоратии кишвараш метавонанд ба яке аз соҳаҳои ояндадори Тоҷикистон сармоягузорӣ кунанд. хато намешавад бигӯям дар баробари дигар соҳаҳои зиёд ҳамкорӣ дар арсаи гидроэнергетика муфид аст, чун Тоҷикистон захираҳои азими гидроэнергетикӣ истифода нашуда дорад, ки аз Помир меоянд. баъди мулоқоти раиси ҷумҳурон дар кохи Прага, вазири умури хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Аслов ва вазири нақлиёти Чехия Данток созишномаи ҳамкорӣ дар бораи иртиботи ҳавоӣ байни ҳукуматҳои ду кишварро имзо карданд. дар остонаи мулоқоти Земан бо Эмомалии Раҳмон, 4 фаъоли сиёсии тоҷик дар хориҷ дар наздикии маҳалли мулоқот эътироз доштанд. онҳо дар шиорҳои худ қабули Раҳмон дар як кишвари аврупоӣ ва ба маснади раҳбари якумрӣ нишастани ӯро танқид мекарданд. Slavnostní ceremoniál podpisu dohody u konce. Děkuji. Бонки Миллии Тоҷикистон барои беҳтар кардани таъмини ҳифзи ҳуқуқи муштариён барои 5 соли оянда барномаи махсусро қабул кардааст. Барнома дар ҳоле таҳия мешавад, ки теъдоде аз бонкҳо бо мушкили молӣ мувоҷеҳанд ва эътимоди муштариёнро аз даст медиҳанд. Ду бонки калонтарин Тоҷиксодирот банк ва Агроинвестбанк наметавонанд сари вақт маблағи муштариёнро пардохт намоянд. Мардум ҳам соатҳои дароз пушти дари бонкҳо навбат мепоянд. Барномаи мазкур барои солҳои 2017 то 2021 қабул шудааст ва аз он беҳтар кардани хидмати бонкҳо ба мардум будааст. ҳамкорони мо дар душанбе аз иқтисоддон Собир Вазиров пурсиданд, ки оё ин барнома вазъро то куҷо беҳтар мекунад. қабл аз ҳама масоили он ҳаст, ки хуб аз тақрибан аз солҳои 2014 ва 2015 як бора коҳиш ёфтани хуб интиқоли маблағҳо аз ҳисоби муҳоҷирати меҳнатӣ якум, дуюм масъалаи он ки бемайлон ва бе заминаи устувор як бора рушд ёфтан ва тараққӣ кардан ва афзоиш ёфтани сохтмон умуман дар ҷумҳурӣ, яъне дар як сол тақрибан солҳои 2015 афзоиши сохтмон дар ҷумҳурӣ 27%-ро ташкил кард, ки пешбарандаи иқтисодиёт шудагӣ буд. яъне ана ҳамин омил ва баъзе омилҳои дигар, яъне омилҳои дар ин замина додани қарзҳо аз ҷониби бонкҳо ва таъмин накардани устувории ин қарзҳо, таъмин накардани идоракунии хавфҳо, хуб ба ин омилҳо расон, ки имрӯз баъзе бонкҳо хуб пардохтнопазир шуданд.
ва ин ба мушкилотҳои гирифтани амонат ва гирифтани маблағҳо аз даромад аз ҳисоби амонатҳо ба миён овард. хуб акнун дар инҷа то кадом андоза хуб мешавад маблағи онро ба наздикӣ дод. фикр мекунам ки масъала он аст ки бояд ки аввал маълумотҳои оморӣ ва маълумотҳои молиявии бонкӣ дар даст доштагӣ бошем то ин ки аниқ дақиқ гуфта тавонем ки дар воқеъ ин маблағҳо баргардонида мешавад ё намешавад. гузориши комилро дар бораи вазъи бонкҳову ояндаи онҳо дар вебсайти cw.ozodi.org бихонед. дар қазоқистон барои тарбияи террористон ва ифротгароёни зиндонӣ рӯҳониён ҷалб шуданд. ҳар як маҳбас ба зиммаи муллои алоҳида вогузор шудааст ки миёни ин гурӯҳи зиндониён кор мебаранд. ҳоло дар маҳбасҳои ин кишвар беш аз 400 нафар бо гуноҳи терроризму экстремизм адои ҷазо мекунанд ва нисфи онҳо бо ҳидояти рӯҳониён аллакай аз ақидаҳои ифротии худ даст кашидаанд. зиндонҳо дар қазоқистон вақтҳои ахир ба макони омода кардани пайравони гурӯҳҳои ифротӣ табдил шуданд. аввалин маҳкумшудаҳо барои терроризму ифротгароӣ дар зиндонҳо солҳои 2000 пайдо шуданд. азбаски онҳо донандагони камшумори дин буданд, зиндониён маҳз ба онҳо пайравӣ мекарданд. баъдан мақомот ҳама фаъолиятҳои мазҳабиро дар маҳбасҳо манъ кард, чун ифротгароён тарафдоронашро зиёд мекарданд. баъд аз он ки дар қазоқистон пайравони гурӯҳҳои тундраву ифротӣ афзоиш ёфт, муфтиёти кишвар шуъбаи вижаро таъсис дод. ҳоло рӯҳониён дар маҳбасҳо миёни зиндониҳое ки барои экстремизму терроризм ҷазо гирифтаанд кор мебаранд. онҳо баҳсҳои диниро ташкил карда кӯшиш менаманд омилҳои пайравӣ бар равияҳои тундгароро муайян кунанд. сабаби аслие ки афроди ноогаҳро тӯмаи созмонҳои ифротӣ мекунад надоштани дониши динист. ба ҳангоми суҳбатҳо маълум мешавад ки онҳо ҳатто ба дарки мафҳуми салафия намераванд. яъне онҳо ашхосе ҳастанд ки дар ҷомеаи дунявӣ ба камол расиданд ва ақидаҳои динӣ мушаххас надоранд. маҳз онҳо дар маркази таваҷҷӯҳи ифротгароён қарор мегиранд. яке аз дигар сабабҳои зиёд шудани тарафдорони гурӯҳҳои ифротӣ дар мушкилоти иҷтимоии ҷавонон унвон мешавад. ба гуфтаи коршиносон, ҷавони рӯстоӣ ва каммаълумоту бекоро хеле зуд мешавад бо идеяҳои дуруғину бунёди ба ном ҷомеаи адолатпарвар ба доми худ андохт. аксари ҷавонон аз деҳот ва аз 25 то 35 сола ҳастанд. онҳо дар хонаводаҳои камбизоат бузург шуданд, маълумоти миёна доранд. то ба зиндон афтоданд, ҳатто ҷои кори доимӣ надоштанд. аҳли оилаашон ба гурӯҳҳои осебпазири ҷомеа дохил мешавад. ҳамсаронашон ҷои кор намекунанд ва ба тарбияи фарзанд машғуланд. метавон гуфт ки маҳз осебпазирии иҷтимоӣ сабаби рушди ифротгароӣ мешавад. дар муфтиёти қазоқистон мегӯянд бояд террористон дар зиндонҳои алоҳида нигаҳдорӣ шаванд то ин ки ақидаҳои ифротии онҳо ба маҳбусони дигар сироят накунад. чунки ин идеология аст. агар дар хотир дошта бошед, дар замони шӯравӣ маҳбусони сиёсиро дар зиндони алоҳидаи Ленинград нигаҳ медоштанд. дар қазоқистон аз байни ҳаракатҳои ғайрианъанавии динӣ ҷараёни салафия тарафдорони бештар дорад. мақомот мегӯянд ҳамлаҳои мусаллаҳона дар октубри алмато маҳз аз сӯи пайравони ҳамин равия сурат гирифтааст, вале равияи салафия ҳанӯз дар кишвар мамнӯъ нашудааст. барномаро идома медиҳем. ҷинои парлумонии отамакони қирғизистон аз ҳукумати соботи маблағҳои сарфшуда барои бозиҳои дуввуми кӯчаоро талаб кардааст. вакилони ин ҷино аз он ба хашм омаданд ки ҳукумат ҳеҷ санаде дар бораи харҷи ин бозиҳои пуршукӯҳ пешниҳод накарданд. ба гуфтаи вакилони қирғиз, ба ҷуз аз маблағҳое ки ҳукумат барои баргузории бозиҳо ихтисос дод, сармоягузорон $3 миллион ҷудо намуданд. вакилон гуфтанд то ҳанӯз маълум нест ки ин маблағҳо чӣ гуна сарф шуданд. раҳбари бахши туризми қирғизистон гуфтааст, маблағҳо ба ҳисоби кумитаи миллии олимпӣ интиқол ёфтанд. аммо ҷинои отамакон аз ҳукумат гузориши дақиқро талаб дорад. бозиҳои дуввуми мардуми кӯчӣ дар моҳи сентябри имсол дар вилояти Иссикул доир шуд ва гуфта мешавад барои ин сабқат $30,507,000 харҷ шудааст. давлати Тоҷикистонро ҳам борҳо барои харҷи пули зиёд барои ҷашнҳои бошукӯҳ танқид карда гуфтанд ки беҳтар аз пул на барои ҷашн, балки барои беҳтар кардани вазъи мактабу бемористонҳо сарф шавад.
حالا برمیگردیم به تاجیکستان. روز 1 دکبر روز جهانی مبارزه با ویروس ضعف مسئولیت بدن، مقامات تاجیکستان شماره 9 مریضان را اعلام کردند. به گفته آنها حالا بیش از 6600 نفر گرفتار این ویروس در تاجیکستان زندگی میکنند. تنها امسال زیاده از 700 مورد گرفتاری به ویروس HIV آشکار شده است، ولی عین زمان فرا گرفتن طبابت بیماران در کشور بهتر شده است. 74% به توبت فرا گرفته شدند و توبت خود را ادامه داده ایستادند و در این مورد یعنی ثمرانوکی توبت آن است که سال از سال شماره فوت در بین سیرایت یافتگان ویروس نورسیای مسمومیت آدم کم شده ایستاده است. طبیبان میگویند به گروه آسیب پذیر در برابر ویچ سپید نشمدون مهاجران کاری داخل میشوند. اگر سالهای پیش گرفتاران این ویروس در تاجیکستان به خاطر انگوش نما نشدند، بیماریشان را پنهان نگاه می‌داشتند، اکنون کم نیستند آنهایی که آماده‌اند آشکارا درباره سرنوشت خود قصه کنند. یک زن آلوده به این ویروس که در 16 سالگی از شوهرش در روسیه سیرایت یافته است، داستان تلخ خود را به زرانگیز نوروشو نقل کرد. و شوهر من از خود تاجیکستان نبود، یعنی و شهروند تاجیکستان بود و الان در روسیه زندگی میکردن، در شهر یکاترینبورگ زندگی میکردن. خالای وکاس همسایه‌مون که بود، بعد وای کردن، خواستگاری کردن، خلاص من وکاس نیکو کرده دادن. یعنی ولادشون وقت به شهر یکاترینبورگ ما رفتیم در اونجا زندگی میکردیم. خیلی بعد 1 سال زندگی وقتی که من حامله دار میشوم ملکه، بعد در وقتی مدتی حامله‌دار البته 4 ماه حامله‌داری در وقتی با پلیکلینیکا میرویم البته учетный карта кушодан дар кор барои зани ҳомиладор гинеколог ба ман пешниҳод мекунад ки вай амин анализот бояд гузарӣ аз амин ташхисо бояд гузарӣ ман ҳам мерам мегузарам ман дар бораи вич чӣ буданаш ва худи спид чӣ буданаш тасаввурот надоштам чӣ аст хай просто споридан дар коре как в меру имам рафта споридум анализор ҳама анализорш тоза мебурад ва худи мегӯянд ки ма ба гинеколог аз поликлиника занг мезанадум мегӯяд ки у тебя спид ба забонис мегӯяд ки ты спидом болеешь прямо ба тариқи телефонӣ ин чизро мегӯяд вақте ки аллакай хай ин барои ман як чизи даҳшатнок буд вақте ки ман ба ҳуҷраи сурух шума намедорам мегӯям ки писари шумо ҳамхали буду ман ҳамхали гирифтори ҳамин касал кард хусру мегӯяд нигоҳ мекунад мегӯяд ҳеҷ гап намегӯяд сейчас каждый второй тим болеет яъне реаксия ва ё ягон хеле ҳайроновар я дар симон ягон чи дида намешуд ягон чиз ва ё медонистиам худо худи пружинуд ки аз замоне ки ман фаҳмидам моҳи ноябр то моҳи январ 3 моҳ мегузарад моҳи январда ман очам уҷа гирифта тоҷикистон мебиёд хай хулас баъд як вақт мебиём таваллуд мекунам кӯдаки ман шояд аз стресс бошад шояд аз ҳамин касал шояд патология ка таваллуд мешавад спинномозговая грыжа гидроцефалия кӯдак ду симптом спинномозговая пушти кӯдак намиқа захми ҳуе буд ки ҳуй будам дар устуғон метофт қариб бигӯям да вақти охирам хе чимошкати нигоҳ мекарда ку ранги мегуфт ки мақсад ман ҳамин дард халос кунам и при этом ҳамчун модар шуда ягон чай дастам намеомад ки дар ҳамун кӯдак кунам кини моҳ баъд кӯдаки ман вафо кард 5 октябр ки вақти ман уже ҷудоам шудам кӯдак ман дастам касалам буд ман медонистам ки ман ози ёшум манам 17 омадагида ида ҳаёти ман тамом намешавад ва баъди уже дорума хӯрдан сар кардан вақти ин ташкилота уже ман дида будам якум духтара вақти ман медонам ки инам кор карда истанд зиндагӣ карда истанд ба ҳар ҳолат рӯзи хушона хуш мегузаронад ман фаҳмида будам ки значит ман метонам раст ё тонистиам а дасти манам мебиёд аку и ба фикрам орзуи ҳар як нафари гирифтори вичае ки муносибатшон хуб шад дискриминация кам кунад албатта ман чизе орзу дорам ки барои шахсан барои худам ман як фарзанди солим орзу дорам ва ҳоло як хушхабар дорем. оши палав ки дар ҷашнҳои шодӣ воған ва маросимҳои мухталиф пухта мешавад ба ҳайси таоми ҷаҳонӣ пазируфта шуд. созмони юнеско ин таоми миллии мардуми Тоҷикистону Ӯзбекистонро дар феҳристи мероси фарҳангии ғайримоддӣ ворид кард. чунин тасмим дар ҷаласаи ахири кумитаи байнудавлатии созмони мазкур гирифта шуд ки дар Эфиопия ҷараён дорад. дар шаҳри эътирофи оши палав ба ҳайси мероси фарҳангӣ гуфта мешавад ки ин ғизои миллии мардуми Тоҷикистон шоҳи таомҳо аст ва метавонад дар сари як табақ мардумони мухталиф ва шахсони дорои дидгоҳҳои гуногунро ҷамъ ораду ба дӯстиву рафоқат ва сулҳ мусоидат кунад. донишмандони тоҷик мегӯянд ки дар Тоҷикистон то 300 нави палавро мепазанд. дар Тоҷикистон солҳои охир сабқаду ҷашнҳои оши палави беҳтарин баргузор мешавад.
و با نشر این خبر برنامه امروز را پایان میبریم. خبرهای بیشتر را در وبسایت azadi.org و صفحه‌های ویژه ما در شبکه‌های اجتماعی بخونید. ما همچنین نوارهای دیدنی را در یوتیوب میگذاریم. در آخر هفته برایتان استراحت خوب می‌خواهیم.